Асали хирс садқат бумбарам я бурак намети хай. Фақат кунда машукаданим. Кунтаи чӣ ту? Вой, очай. Э духтарак, парен дорӣ? Нея. Чӣ ба надорӣ? Ман оли майдаям. Чанд қашдай майда, чана гойдам. Уста, уста. 100 блогери калонам бошӣ, хита бисёр таъриф накун. Серам но ба як лайк, се коммент дорӣ. Повтор кунам. Духтарҳои ҳозирара фаҳмида намешавад. Нишон мефура, лекин ҳатман шинос шиданшу намефура. Мехапиш, мехеза, айлавош об мереза. Ба фикри ман, кер. Чизе фикр кардаги шумо нест. Агар не, як бор биқапш. Мехеза бошам. Агар хушрӯ буфуши ова. Бечора камбағала даже то видеоша қабул намекунад. Чам бизанам ҳафти гапа би хиаробат ҳай ки бачаи хула. Гуному лайка сағира. Брат, кор кардам, меҳнат кардам, намедонам чӣ кор кунам. Сумум да яташ мераса. Зан бигирам ё мошин? Дила да почот бисӯза, агар мошин буди, мошин. Ай, дили да дистот бисӯза ку, зан бигир. Ман ҳамон вақте кайф мекунам, ки арӯс омада занг мезана, мега: Қисм хесай, намеояд буфтиш. Ай мактаб мо савол доданд. Чӣ савол додам, бачам? Падар чист? Падар сутуни хонадон. Падар чӣ маъно дорад? Падар мегӯйдагӣ очата.